салому алейкум ва раҳматуллоҳ бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро тракторҳои фурӯшӣ аз шаҳри Ноҳияи Тоҷикистон баҳри шумо омода кардагим. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо ҳам як дона лайка биҷахед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. Аз шумо ҳам хоҳиш канали Яндекс Дизайни ма дар комментария закрепит кардаге ҳама каса бидрои илтимос я подписатсия кунед. амро 100 дона подписчик кунед ки морани дар ҳамон пешравӣ кунем. ва бародаре ки дар комментария нависи ай видео кунид абрас стройка кор. алҳамдулиллоҳ мо стройка кор менем, не ки бо чизои бародароро дар савдо мемонем. Тракторои фурӯшӣ шува ва камазои мошинои фурӯшӣ шува дар савдо мемонем ки ҳаморани фурӯшанда я зиндагишро пеш баранд. илтимос чизеро ки намедонӣ беҳуда гап назан. Худо нигаҳбон ту боша бародарои азиз. курси имрӯза дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. аммо канали Яндекс Дизайни ма дар комментария закрепит кардаге бидрои подписатсия кунед. трактор МТЗ-80 бародаро, трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мотораш нағз кор мекунад. қарор дорад аз шаҳри Исфара. нархша бародаро 40,000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. трактор состояниш мега хубай. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. бародарои азиз, аз шумо ҳам хоҳиш бидрои канали Дизайни ман Яндекс Дизайн бидрои ҳама касая подписатсия кунед. ягон чи намеравад, фақат подписатсия кунед тамом. трактор соли баромадаш бародаро 2014 солай. трактор ҳама ҷош 100% мега, ягон камбудӣ надорад. алиш мешавад мега, бо варианти алишиданам дорад, ба ягон мошин Кемри алиш мешавад. нархша 125,000 сомонӣ мега. трактора бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошеду алиш кардан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. марҳамат. трактор Юто 404 қарор дорад дар шаҳри Душанбе. тракторо нав пачкаам бародаро, ягон камбудӣ надорад. чанд намуд трактора иҷа бисёр ай. хай бо нархош вақтон занг занед, дастрас кунед чӣ хеле ҳастанд нестанд. ира 150,000 сомонӣ мега, бо гуфтагии савдо карда мешавад. хай дигар намудошам ҳаст. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор МТЗ-80 соли баромадаш 1998 солай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бо қатиш плуг чизил дорад бародаро. комплект фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. нархша 130,000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т40 срочно мега мефурӯшмаш, авҳолаш мега созай кор мекунад. нархша беҳад арзон мега. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша 20,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. хай трактор состояниш ҳами созай, на навай на кор мекунад. замин ҷифт мекунӣ, хай чӣ кори форад мекунӣ. касоне ки харидори ҳами трактор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед. трактор МТЗ-80-1 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. беҳад трактор нави хубай бародаро. хай худаш гуфтагие ки беҳад нава, состояниш отличния мега. нархша 200,000 сомонӣ мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. хай трактора хитон бинед 200,000 сомонӣ кишид. трактор беҳад нави зурай. касоне ки харидор бошед ё нашо трактори нав фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор 80X соли баромадаш 2011 солай. срочно трактори фурӯшӣ мега, на хаду садай. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғантепа. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 150,000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ин трактора бародаро хутон бинед, нави хубай. касоне ки нашо трактор фаҳмидан мехоҳед ё харидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор Т28 бо ҳама документҳояш, запчастҳо ва дигар чизҳош ҳамаш фурӯхта мешавад. бештар маълумот дар рӯи экран навистагӣ бародаро. ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагӣ. нархи трактора 32,999 сомонӣ мега, бо гуфтагии савдо карда мешавад. трактор қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед.
Honda Servi соли баромадаш 1998 сола бародаро сӯзишвориш газ бензинай нав мотор кардагиай моторш дуай хадавои пеш садай қафош 70 мошин бе камбудия мега илтимос танҳо харидоро занг занад мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад нархаш 35000 сомонӣ бо гап мезанем бо телефон мега ина бародаро ҳамаи маълумотро худаш гуфтагия касоне ки харидор бошед марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед трактор безат ак нафаҳмидам ин безатча чӣ маъно дорад ҳолати зур қарор дорад гуфтагиай ҳамаи бештар маълумоти дар рӯи экран нависагиай трактор дар ки ҷо қарор дорад нархаш чандай чӣ хелай ҳамаш бародаро ина дар ҳамин рӯи экран нависагиай нархаш 68000 сомонӣ мега бо гуфтагиай камтарак савдо мешавад қатиш тилишка дорад намедонам бо чӣ дорад хайна бародаро бештар маълумот дар рӯи экран нависагиай гуфтагиай алишани мешавад касоне харидор бошед алиш кардан мехоҳед марҳамат занг занед ина бародаро ин трактора нархша 80000 сомонӣ мега бо гуфтагиай савдо карданаш состояниш садай фурӯхта мақсад нав гирифта мега алишам мешавад мо ягон мошин қатъи мошини майда қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз касоне ки харидор бошед ё нашод ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародарои азиз рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед марҳамат бародаро занг занед салом бародаро я мураввии фурӯшӣ солиш 2018 техпаспорт дора ҳамаи ҷош навад любой условияро арабугӯй дора ки ҷойша бугӯи шароитемида ина мотораш пачка гард надора ягон бор ремонт нокарда кабинчаи фасон заги ина ягон ҷош ина покришкаш пачка ҳамаш ина части ақбаш ина ҳамаш қоидавӣ ина части тарафаш ина покришкашам ина ҳамаш навай холе мураввӣ ина мотора ин тарафаш ина ин тарафшам пачка ҳамаш ина это подфарник ина мураввии фурӯши ашӣ оинаи положениягашани дора гуфтагия ки бародар ҳами камаза реклама конечно бемонемаш бародаро мошин ремонт кардагиай тайёрай соли барориш 1988 солай нархаш 85000 сомонӣ бо муомила дорад мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод касоне ки харидор бошед ё нашод ҳами камаз фаҳмидан мехоҳед камаз состояниш мега беҳад хубай нав моторш кардагӣ ҳама чизаш созай касоне ки конкретни харидор бошед бародари азиз марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед трактор состояниш нағзай мега магазин савдо мешавад нархаш магазин вория мега арзонак намедонам чӣ маъне дора ин гапаш 20000 сомониш мега бо қатъиш плуг дорад номрош дар рӯи экран трактор дар ноҳияи Лахш қарор дорад касоне ки ҳамин трактора харидан мехоҳед ё нашод ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед марҳамат бародари азиз рақамош дар рӯи экрани шумо трактор Т40 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 баллони нав дорад состояниш созай ина бародаро трактора худтон бинед ҳамаи бештар маълумотш дар рӯи экран нависагиай қарор дорад дар ноҳияи Данғара алишан мешавад мега ба ягон мошин намедонам ака ба чӣ гуфтагӣ нест гуфтагиай алишани мешавад нархша 50000 сомонӣ мега бо гуфтагие ки савдо карда мешавад ай 50000 сомонӣ номи ҳами соҳибаш Фатҳулло ном дорад касони бародаро харидор бошед ё нашод ҳами фаҳмидан мехоҳед трактор марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед марҳамат бародаро